хабари истеҳсоли телефони Вира бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон дар фазои маҷозӣ зуд паҳн гардид ва бо нашри як мавод яке аз расонаҳо саҳеҳ будани онро ифшо намуд. истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ агар аксарият аз истеҳсоли телефон изҳори хушнудӣ карданд, вале масъалаи бо забони тоҷикӣ набудани номи тамғаи телефон бархеро ба баҳс кашид. мо дар ин бора бо директори ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Орион Электрони Даниел Ҳусайнӣ дар тамос шудем ва номбурда изҳор дошт ки номи истеҳсоли сирф тоҷикӣ форсӣ буда калимаи Виро маънои зирак, ёдгирандаи ҳуш, омӯзандаи хушзеҳнро медиҳад. ба таъкиди директори ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Орион Электрони Даниел Ҳусайнӣ, телефони Виро бо доштани чанд хусусияте ки ҳатто телефонҳои сенсории маъруф надоранд фарқ мекунанд. ما این انتقال تکنولوژی رو به تاجیکستان دادیم. یکی از مهمترین هاش 1 سال گارانتی که ما روی این تلفن‌ها گذاشتیم و از مشخصاتش 2 سیم کارت بودنشه، بلوتوث، دوربین، کامرا داره، یعنی فلش کارت تا 32 گیگابایت ساپورت میکنه، باتری 1200 میلی آمپر داره، رادیوش بدون ناآشنی کار میکنه که تمام تلفن‌ها رادیوشون حتما فقط ناآشنی در کار داره، ولی این بدون ناآشنی کار میکنه. ба гуфтаи манбаи мо модели нави телефони Вира модел V1 Тоҷикистон дар душанбе ҷамъу васл ва сохта шуда қисмҳои эҳтиётӣ ва дигар лавозимоти телефон аз Таиланд, Корея, Чин, Тайванд ва дигар кишварҳо дастрас мешаванд. ба иттилои директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Орион Электрони Даниел Ҳусайнӣ, модели телефони Вира ҳар 3 моҳ тағйир меёбад ва дар назарест ки модели сенсории он низ истеҳсол шавад. ما هر 3 ماه یک بار یک مدل نو میکنیم و انشالله تا 1 سال آینده، یعنی در اوایل سال 2024 مدل‌های سنسوری رو انشالله سر میکنیم. гуфта мешавад ки фурӯш ва тақсимоти телефони Вира айни замон дар фурӯшгоҳи марказӣ ва Садбарг идома дорад ва нақша ҳаст ки фурӯши телефон дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ба роҳ монда шаванд. инчунин манбаи мо директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Орион Электрони Даниел Ҳусайнӣ гуфт ки ширкатҳои мобилии Тоҷикистон барои ҳамкорӣ бо ширкат омодагии худро изҳор доштанд ва аллакай ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Орион Электрони бо ширкати мобилии О-Мобайл ҳамкориашро оғоз кардааст. در دوشنبه در چوم و صدبرگ در حال تقسیم شدنه و انشالله در کل تاجیکستان تقسیم میشه و به نزدیکی او موبایل، مگافون و زت موبایل، تمام این اپراتورها با ما همکاریشون رو دارن شروع میکنن و اولینشون او موبایلی که داره این رو با سیم کارت به مردم ارائه میده. бояд қайд кард ки таври манбаи мо иттилоъ дод интерфейс ва низоми амалиёти телефон бо 4 забон англисӣ, форсӣ, туркӣ ва русӣ сохта шудааст, чунки минбаъд ширкат ният дорад ки содироти маҳсулоти худро ба роҳ монда ба дигар бозорҳои хориҷӣ роҳ ёбад. ба иттилои роҳбари ширкат, дар муқоиса бо аксари телефонҳои сенсорӣ ки дар ҳарорати паст хомӯш мешаванд ё аз кор мебароянд, Вираи ватанӣ ҳатто дар ҳарорати 30 дараҷа дуруст кор мекунад. Парвина Самандарзода, Радиои Тоҷикистон.